алексей егоров, намояндаи вазорати корҳои дохилии русия дар тоҷикистон, рӯзи 27 декабр дар нишасти хабарӣ дар посух бо суоли хабарнигори ТАСС иттилоъ дод ки ба 120 000 шаҳрванди тоҷикистон ки ба далели бо кадом як қонуншикании худ аз ҳаққи убури марзи русия маҳрум карда шуда буданд, дигарбора ҳаққи сафар ба русия дода шуд. Дар чорчӯбаи як қатор созишномаҳои моҳи сентябри соли 2021 имзо шуда ба ислоҳ афв ё амнистияи шаҳрвандони тоҷикистон ки ба далели қонуншиканиҳои хурду реза аз ҳаққи сафар ба қаламрави русия маҳрум шуда буданд гузаронида шуд. дар ҷараёни он 20 000 нафар мавриди афв қарор гирифтанд, хабар додааст Егоров. ба гуфтаи ӯ ба ҳамаи ин 120 000 нафар иҷозати сафар ба русия дода шудааст ва шаҳрвандон метавонанд будан набудани исми худ дар рӯйхати сиёҳи русия дар сомонаи сарраёсати масоили муҳоҷирати вазорати корҳои дохилии русия пеш аз азми сафар тафтиш кунанд.